салом алайкум дӯстои азиз, курси имрӯза хумо 1000 рубл 129 сомону 10 дирам. Спитамен бан 1000 рубл 125 сомону 50 дирам. Эсхата 1000 рубл 127 сомону 50 дирам. аз приложини Сбербанк ба картаи Душанбесити сум раун кунӣ 126 сомону 20 дирам мегзарад. Алиф бан 1000 рубл 127 сомону 50 дирам. аз худи Сбербанк ба картаи Орионбонк сум раун кунӣ 126 сомону 20 дирам мегзарад. Коммерсбанк 1000 рубл 129 сомон. аз Сбербанк ба картаи Амонатбонк Тоҷикистон сум раун кунӣ 127 сомону 50 дирам мегзарад. бародарои азиз, раҳмати калон барои дастгиритон. мо ҳам ҳаракат мекунем ки беҳтарин видеоро пешкаш. барои ҳамин бародаро моро дастгирӣ кардан, ҳатман дар канал обуна шавед, лайк монед ва фикротона ҳам нависед. фикрҳои шумо ва боиси пешрафти кори мо мешавад. мо ҳам ҳаракат карда боз ҳам